соли 2021 ба истиқлолияти тоҷикистони азиз 30 сол пур мешавад. бояд тазаккур дод ки дар ин давра кишвари маҳбуби мову шумо ба як қатор дастовардҳои дохиливу хориҷӣ ноил гардид. ҳаминро бояд иброз кард ки истиқлолият ба ҳар як тоҷику тоҷикистонӣ ба ҷои зулумот нур овард. истиқлолият ба чеҳраи ҳар як модари тоҷик ба ҷои нам лабханд овард ва маҳз ҳамин истиқлолият буд ки имрӯз тамоми соҳаҳои кишвар бемайлон ва рушди кайҳонӣ карда. агар мо назар афканем ба ҳар самте, албатта дар он самт мо дастовард, комёбӣ, бурдборӣ, сарфарозиҳои ин миллатро зиёд мушоҳида кардан мумкин аст ки ҳамаи ин ҳадияе аз истиқлол аст. ин ҷашни ҷавҳаран зебо ва ҷашни пурифтихори миллиро ба ҳар як хонадони тоҷику тоҷикистонӣ сидқан шодбош мегӯем.